зарбулмасалу мақолҳои асетинӣ. фаришта имрӯз ва фардо ҳам фаришта аст. мушкилиро дар думаш баста меорад. то ароба чапан нашавад, роҳро васеъ намекунанд. агар ба пеш медавӣ, ба қафо ҳам нигоҳ кун. калонро хурд кардан мумкин аст, аммо хурдро калон не. қадди баланд қобили ифтихор нест. ҳатто парранда ҳам ба танҳоӣ дар беша зиндагӣ намекунад. дар замони худаш олуча ҳам бамазза аст. дар торикӣ оташаки хурд ҳам атрофро равшан мекунад. дар паси сабру тоқат тилло ниҳон аст. дониши маҷбурии ба кала даровардашуда илм нест. гург дар пӯсти гӯсола ҳам гург аст. ҳамаи одамон зери як осмон зиндагӣ мекунанд. ҷое ки чизи хуб аст, беҳтарин ҳам ёфт мешавад. кӯзапӯшт ҳамеша сай мекунад ки рост намояд. некиро ҷонварон ҳам дар хотир мегиранд. барои кар ҳамаи ҷаҳон кар менамояд.